ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони канали мо. хеле шуд ҳастам ки ин лаҳзаҳо бо мо ҳастед ва видеои навбатии моро тамошо мекунед. тамошобинони азиз, имрӯза видеои мо аз саховат, аз кӯҳнабозори саховат мешавад. Камакакам боша, ман хостум дар бораи анамин дарои оҳанӣ ба шумо маълумот диҳам. анамин дӯстони азиз, дарои яктагаш аз 500 сомон то 800 сомона, дарои калонаш боша нархош аз 800-900 сомон то 1500 сомонай нархошон. марҳамат тамошо кунед, ино ҳамаш наван. ёдовар мешавам, ин видеора ма аз бозори саховат, аз пушти бозори Ганҷина, кӯҳна бозор ба навор гирифтагиам. ин бозор ҳар рӯз кор мекуна. видеои пешинада ма дар бораи ҳамин дару тиреза пурратар видео карда будам. ҳозир ма имрӯз рости гап барои ба навор гирифтани мебелу техника омада будам, вале хеле одам зиёда имрӯз ҷумъабозорай, одам хеле бисёр. барои аввай ба навор гирифтан нашид. ба ҳар ҳол ман гуфтам камакакам боша, ҳамин дарора ба шумо нархоша гап занам. ина бинед 500 сум, 600, 700, анами то 800 сумара дарои яктага. ина бинед. дарое ки дутагая ӯ даро боша, дарои калон боша аз 800 то 1500 сомона. дӯстони азиз, ин видеои мо аллакай аз корвонай дар бораи материалҳо мешава. бисёриҳо савол метиҳанд ки чанд сумай чӣ хелай, анами встреча комбахто, анамин ламиражо ҳози чанд сумиай. аз анамин 100 сомон боло шумо ламираж пайдо карда метавонед. ана баъд дар бораи доинго, паплинои доинг бисёриҳо мепурсанд. марҳамат тамошо кунед, паплинои доинг чӣ хел намудош мондагӣ ҳастай. аз донафурӯшо бисёр меёвед, вале аз оптум камтарак аллакай мондагиай. гулои анами паплини доинга кам мондагиай, барое ки мавсимаш ки гузаштагиай. ҳозир ҳам хеле камтарак шумо пайдо мекунед. ина бинед чӣ хел гулош мондагиай, якта ба якта ман нишон метиҳам. паплин аз 3 метрш аз 40 сомон сар мешава то 120-180 дигар. доингои тоза агар сангош 3D боша, тоза боша, шумо 120 сомонӣ харидорӣ карда метавонед. ин материалора видеоша ма аз корвон, тарафи корвон сити, якум рияд таги навесо ба навор гирифтагиям. бинед чӣ хел доинги хушрӯ гулша, бинед. иш ламиражай. ҳозир ман шумода бо кадомаш мондагиай нишон метиҳам. мана иям доингай. гулша бинед чӣ хел принти хушрӯ. марҳамат каседа ки дар кораи ҳамино метавонед ки омада аз анами корвон харидорӣ намоед. ана ин бисёр ба ман писанд омад. бинед баъд зардаш ҳастай. иям доингай гулмайда сангчадор. баъд ана инора бинед чӣ хел хушрӯванд. иноям доинганд дӯстони азиз. коричневи дора, баъд бирӯзовиам аз анамин баргако ҳаст. баъд ана гулмайдашам бисёр ҳам вайш материалош хушрӯ, вай сифаташ доинги ғафси хушрӯ. анамин намудо мондагианд дӯстони азиз. касоеда ки дар кор бошанд нависед. ман рақамои ватсапа мемонам, доставка мекунем тавассути почта ба Русия. марҳамат нависед. ана инош боша дӯстони азиз. ино паплинои туркии ҷакардаянд, ҷакардои фасон. аз ин ҳозирашда 2-3 донае ман мехоҳам шумода нишон диҳам. аз ин ҳозир рӯзои наздикда хеле зиёд меояд гулош. ман омада бо видео мекунам, шумода нишон метиҳам. ина марҳамат. ана ин намудша бинед, иям паплини туркияй. бисёр ҳам хушрӯ. ғафсай. бо паплинои туркӣ рангш ҳамичӣ намешавад дӯстони азиз. худшон ҳам мисол кушод намешаванд. баъд рангошам намераванд. на марҳамат. ин паплинои туркиям ҳархелаи нархошон
аз 160, 170, 150 ам хеле сар меша нархошон. бо шумо нависед, бо гап мезанем. иҷода дӯстони азиз, ман хостам шумо да нами ваюра нишон диҳам нархҳои намин материалое ки барои халат, барои рӯи диван мехаранд. ҳаминора нишон диҳам материалои ғафсаки адиёлира. ино метрошон ҳар хелай чӣ хеле ки ба мо фаҳмондан аз нами савдогаро. вай ҳам 35 сомона аст ай метраш, ҳам 45 сомона ҳаст, ҳам 55 сомона то 60 сомонара ҳаминҷада ҳастай. нархошон ҳар хелай набинед. ино барошон 2 метра доштай, бо барои 2 метра. баъд нархи арзону қиматаш аз тунукиш вобастагӣ будай. мисол тунуктараш арзон, бо ғафсаракаш қиматарак. хулоса хостам ба шумо як нишон диҳам. оз дига гулошам астай. агар каседа ки дар кор боша, метавонед анаиша бинед чӣ хушрӯй. метавонед омада гиред. шумо метавонед аз ино ҳам барои болои диван мисол, ҳам барои халат вориду зедина бисёр хушрӯ мебиёя. яъне инам дошт барои халат нағзан. баъд ана инора бинед. ино адиёл, адиёлои тунук. метраки чӣ хеле гуфтам аз нами 35 сомон сар мешава метраш то 60 сомона як метраш. вале барошон калони хушрӯ 2 метра 2 метра будай барошон. ана и розовиша бинед барои духтараку чӣ хушрӯй. баъд аз анаи гилбо ҳастай. хеле зиёда иҷада. ман фақат ами як ҷӯша ба навор гирифтагим. и таги навесо тарафи корвонсити дуюм риядай. фақат як ҷӯша ба навор гирифтагим. иҷада рости гап дигар ҷодам ҳастай. интихоби анами намуд материало хеле ҳози зиёдай. ҳар хела овардагиам. дар ҷа дӯстони азиз хостам бо барои шумо гулои наве ки доингое ки биромадагиай ламиражо бахшиш ламиражое ки биромадагиай гулошон амора нишон диҳам шумо да. марҳамат. шояд ба касе ки дар корай метавонед интихоб кунед ва баъдан омада аз бозор харидорӣ намоед. анаи змиини пустимор бинед чӣ хел гулои хушрӯ дора. баъд анами сангчое ки ҳаминҷада ҳастай, сангчоо кати оро додагиян, инора бо ҳар яктаи ами материало сангчои вайшам ҳаст. дизайнерски меган, фақат дар ами гулошон ҳаст ё ин ки дар як тарафаш оро додагиай. барои ҳавайш вайш бо қиматаракай. ӯ намудошам ҳаст. ламирас чӣ хеле ки гуфтам 3 метраш аз 100 сомон сар мешавад то 180 сомона. мисол 170, 180, 150 ялакай дизайнерскиёшай. марҳамат. тамошо кунед, бинед ва баъдан омада метавонед ки аз бозор харидорӣ кунед. касе ки мехоҳад ки доставка кунем ба Русия, метавонед ба ман ба WhatsApp нависед. албатта ба шумо ҷавоб медиҳам. набинед хела миражои хушрӯ биромадаи сол. гулошон набинед ҳамаш бо рангошон бисёр рангои хушрӯванд. аниша бинед иш вай дӯстони азиз встреча комбахтай. комбахти резинкагӣ. ям ами хелай материалаш ами встреча комбахтоям аз ҳад 120 сомон сар мешава нархаш то 160 сомонада. инаи ваям хушрӯ. ранги барашкай материалаш нов коричневый. аиш бошад ламиражай. гулоша бинед. и дар телефон дӯстони азиз намеоя ҳангоми ба навор гирифтан, вале вақте аз пеш мебинӣ беҳад блески хушрӯ дора инами ламиражо. ҳечи намешаванд ҳангоми шуштан, ҳангоми мисол пӯшидан ҳечи намешан ино. набинед гилмайдоям чанд рангш ҳастай. ҳар касе ки мехоҳад
метавона ба хости дилш пайдо куна, зеро ки хеле интихоби васеъ. ҳозир ами дар ами гулҳои ламираж ҳозир ман ба шумо фақат як дукона ба навор гирифтагием ламиражоша. рости хеле зиёдай дар бозор. ҳар як дуконда бо гулҳои иша ишта хушрӯвай, иша аз дигараш хушрӯвай. хеле зиёдан принтҳои нав ба навш. на марҳамат. тамошо кунед, бинед. як чиз дига дӯстони азиз мехоҳам гап занам шумода ки дар ҳар як видео ма гап мезанам ки аввал шумо нархҳора аз чанд ҷо бинед, муқоиса кунед, баъд харидорӣ намоед. зеро ки ман ҳамин нархҳора гап мезанам, бисёраш тақрибан гап задагӣ. мисол баъзан ҳамин нархҳое ки ман гуфтаистам баъзе ҷоҳода аз инда қиматай ё ин ки баръакс арзонай бисёр ҷоҳода. барои аввал саросима нашавед ҳангоми харидорӣ. аввал бозора хушрӯ пурсон шавед, баъдан нархи арзон ки ёфтед, баъд харидорӣ кунед. инора бинед дӯстони азиз, ино намино ваян дизайнерский. бинед сангошон фақат дар гулш ё ин ки дар ягон ҷои сураташ хушрӯ карда задагиай тамом. ана ин намудошам ҳастай. на марҳамат. ламиражои ҳархела. шанел. бинед и фақат дар анамун ромбикош ваяй нигин. ай зардаш боша ҳамроҳи сирхаш. ино нигинои капля задагиай. тараф бо Луи Виттонои аднатони нигиндор. баъд аз анамин ламираж бисёриҳо мепурсидан. аз ин тамом шида буд. бинед бо омадай бори навда дизайнерскиёш бинед. нигинош фақат дар як тараф оро дода шидагиай. як тарафда бинед. тарафаш боша бе нигин. иёям ҳам хеле аз 100 сомон сар меша то 180 сомона. ана ишам дизайнерский будай. ба дӯстони азиз, агар ёддошта бошед, ман барои шумо паплинои доинга дар тобистон ба навор гирифта будам. ман ҳамин намуд гуло паплинаш буд. сабз буд, зард буд. ана ҳозир бинед аз ҳамин гул ламираж биромадай. бисёр хушрӯ метова. зардаш, коричневишам бисёрам хуб метова. як чиз дига мехоҳам нишон диҳам. анами дӯстони азиз мисли комбахт метова. майра то аз наздик надидум. гумон кардам аз дур ки комбахтай, вале ламиражай дӯстони азиз. бинед чӣ қадр хушрӯвай. и ҳам дизайнерскиш ҳастай, ҳам сангчои намхе капляш. бисёрам хушрӯ метова. и коричневиш ай серишам буд. сериша тамом кардиям. шояд рӯзои наздик бо меоя бори навда бо ман омада ба навор мегирам. хулоса тамошобинони азиз, имрӯза видеои мо ҳам дар бораи дарошид, ҳам дар бораи анами материалҳо. ин тарафда стреча комбахтора бинед. гулҳои ҳархелаш. бо якчанд материалҳои ғафс биромадагиай. рости гап ҳозир ман ба навор гирифтам, вале нархошуна аниқ накардам. и дафъа ки рафтам бо аниқ карда ба шумо гап мезанам. на марҳамат. и бенигиношам ҳастай. хостам ман ҳамин материалҳора ҳамиёра рости нархошона аниқ накардам. и барои туника духтан, барои кардиган ё ин ки жимпир духтан хушрӯвай. и сиёш бошад стреча комбахтай дӯстони азиз. ҷа сирх ҳастай. иям стреча комбахт сирхаш. ана инаш ғафсай барои жимпир духтану кардиган духтан. ана ишам нағзай. бисёр материали ғафси хушрӯ. афсус ки нархша аниқ накардам дӯстони азиз. касое ки